Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар Дом Печат қарор дорем. Дар инҷо супермаркети Пайкар, дар ин тараф бошад Душанбе Плаза ва худи бинои истиқоматӣ. Хонаи фурӯшимон дар 10 ошона ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафт. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 20 ошона иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 10 ошона ҷойгир аст. Боғчаи кӯдакона, ҷои таваққуфгоҳи мошин, мана ҳамин подъезд мебошад. Дар бино 3 та лифт аст, ҳар сеаш кор мекунад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 97 метри квадратӣ дар 10 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 20 ошона иборат мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо даромадгоҳ, дар инҷо бошад дӯстони азиз, ҳам кабинет аст, ҳам кладовка, ҳоҷатхона бо ҳаммом, инҷо хол, ҷои мешиштагӣ, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва ошхона. шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, дар хона 3 та телевизор аст, 56 дюйм, 2 та кондитсионер. хона бо таъмири нав таъмир мебошад. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест дӯстони азиз. ва боз яке аз хубии ин хона дар он мебошад ки балкон дорад. балконаш 8x2, 16 метри квадратӣ балкони калон. трезои хона тарафи раҳро нигоҳ мекунад. минтақаи беҳтарин мебошад дӯстони азиз, маркази шаҳр. дар мана ҳаминҷо аллакай Пайкар аст, супермаркети Пайкар. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, садикҳо, мағозаҳо, дорухонаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад дӯстони азиз. ҳамаи мебелу техникаш чӣ хеле гуфтем нав аст. пад заказ мебошад дӯстони азиз, телевизор, кондитсионер. аз ҳуҷраи хубам дар ба сӯи балкон ҳаст дӯстони азиз. ва ин ошхона. чӣ хеле ки мебинед, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад ва дар таъмири хона маблағи зиёд сарф шудааст дӯстони азиз, чунки таъмири босифат мебошад. ҳоҷатхона бо ҳаммом, термикси 80 литра, системаи вентилятсия. ва дар инҷо дӯстони азиз метавонед ин ҳуҷрачаро ба кабинет ё ин ки кладовка табдил кунед ва ин ҳуҷрачаро метавонед ба ҷои банкҳамонӣ табдил кунед. ихтиёри шумо. нархи хона бошад $105,000. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон.